Где помоги? Ты дай махам хахрсанди кадис. Ну ладно, давайте откройте. Давай, уйканега. Пошли. Ну-ка, давай, открой. Она через лестницу хочет идти. Куда пошла? Куда? Поднимайся, давай. Она что, по ступеньке хочет уже? Осторожно, не торопись. Смотри, как она шустрая, а? Снимай. Убери кепку. Она же не видит. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Пропускаем всех на борт. Все, уже потеплее стало, да, на улице? Наконец-то, гармишек. Много чихаю. Пойдем. Фу, а человека зато не попал же. Нельзя вообще. Денег нельзя. Айша? А где Мади? Сначала ключ надо. Духтаро, салом алейкум. Як бор дигар мо аз Садовод гаштем. Ман магазинро омадам. Очамшон хона омадан. Мадаят чи дар кор буд. Духтарако, сирокой ки пара есть. Сирокой очень вкусные. Ай у сирокой ки 37 рубли ҳастай. Магнит ҳамаи ҷуда ҳастай ку ино ба маззатаранд. Мисол ман ваёра мехарам, намехӯрад духтарчаам, ина мехӯрам. Ина чӣ хеле ҳаст ки худам намаъқул шид маззаш. Вроде ҳамурам начинкаш вай сирокора начинкаш сафедай и камтар хеле шоколаднияй. Се намуд дорам, ман ҳамин намудша фақат мегирам. Баъд морожникода скидка буд духтарако. Шоколадҳои плиточный российский нависагиягу Россия ҳаваёда скидка буд. Бо чида буд? Вайда печеньёи грибочек скидка буд. Ами сироки пара есть вообще да байни каждый 2 неделя скидка мешава. Обязательно бихарен духтарако, кадоме ки наздики да боша. Шумо Аҳмад чанд буд клубни гуфтеста буд рости гап я бор гирифтам, маззаш безе буд. Хай гуфтам может ай байн хела гузашт уже ширинак мешава. Барои охирои апрел да усол гирифта будам, мегирифтам, ширин буд. Ай чота не ак намедонам иша ҳози малинара очам да гирифтам. Духтарако, инами чекое ки харид мекунен, напартоен, ами чекотуна ҳамаша ҷамъ кунен. Вай фарқш нест, ай магазин магнит харид мекунен или пятерочка харид мекунен, ай ашан харид мекунен, ай глобус харид мекунен, фарқш нест. Любой магазин чекора ҷамъ кунен, охирда пули калон мегирен. Ай ҳар як чектон мумкин 100 рубл 70 рубл буғалта. У зависит хай ай суми харидагитон мекуна. Ман намепартам чекома. Манам аввал мепартофтам, ҳози муддати 2 моҳ мешава ки манам фаҳмидам намепартам. Рости гап ҳамаша инам хе ҷамъ када 1500 1300 меғалтонам да. Че майое ки мисол мебарим мусорда мепартои. Манам рости гап намефаҳмидам. Ҳози аку фаҳмидам ҷамъ кардесам духтаро. Обязательно ҷамъ кунед чекотуна, худтон проверка кунед, бо результатша дар таги комментария менависен.
иҷода бовар мекунед сахт монда шудагӣ, сахт гишна шудагӣ будем. Камтар макарон палав кардан, ман сразу салат кардам. Бовар кунед хеле вақти бозор меравем, мебиёем монда мешӣ. Рости гап як ҷо омадем, маъқул нашид, манту заказ кардем, гуфтем ака шашлик бигирем, дидем ки види мантушонам безеб, дажам бачаи майдакимам нахӯрд, очам розӣ нашид, хестем. Луд шуд, гуфтем ягон чӣ мегирем, хона дахай мехӯрем. Ҳами очамам ранги хидмае, дар ҳар ҷо намешина, ҳарчира намехӯра. Духтаракои азиз, ози хайчие ки харид кардам аз Садовод, ҳамаша шумода нишон медиҳам. Духтаракой, иҷода якта комментарий омадагие ки якта апаи азиз нависта ки хоҳар, ҳами зиндагии худам дорим, морам дорем. Неки шута ганда накун. Апай меҳрубон. Ҳар кас зиндагиша худаш медона, ҳар кас азоби кашидаша худаш медона. Аввалаш ман ганда накардам. Неки ки зиндагие ман кардам, рӯзе ман кашидам, ман худам медонам, Худои болои сар. Ҳамаш дар ман бо шукрона мекунам. Ман ягон ҷода ношукрӣ накардам. Ман меҳнати ҳалол мекунам, 100 бор шукр. Мисол ба пои худам, ба дасти худам медавам, ризқу рӯзии ман худам меёвам. Ман дар ягон ҷо гандарам накардам, ин гандарам карданӣ нест. Ман просто совет додам ки духтарҳо ягонта беақлӣ накунед, дута сета кредита нагиред ки дарди сари худтон мешава. Ман инро дар назар доштам. бовар кунед, бо мегӯм ки рӯзое ки ман кашидам, ман худам медонам, Худои болои сар. Неки ҳозир ҳазор бор шукр мегӯм ки бо ҳама шид. Барои чӣ гуфтестам ки кадоме ки сабру тоқат куна, Худованд метияша. Одаме ки ба сабру тоқат боша, бо ҳамаи мисол чира меёва. Барои ҳамин духтарако мисол кадомеда ки маъқулаи марҳамат тамошо кунед, гапои ганда нанависен. Ман ягон видеое намекунам ки ягон каса ганда кунам, ягон каса ғайбат кунам. Ман просто историяи худам мемонам ки ман дар ғарибӣ ба 4 кӯдак ҳамхе рӯз ман бурдам, соҳиби 100 бор шукр ҳамаи чиз шидам. Бо иншоаллоҳи раҳмон аида зиёдша мекунам, агар худо накуша ман қувватам буда. Хай духтаракоина, мо рости гап омадем, гишна стола накриват кардем, макарон кардем, кашидем, хӯрдем. иҷода чизои харидагира нишонтон медиҳем аз Садовод. Ҳами почара хати кирташ гирифтем, беҳад арзон 500 сомонира гирифтем, 1000 сум кирташа гирифтем барои модари меҳрубон. Бо мисол куртоҳои сафед гирифтам. Инам хеле шарфое ки тайёра мекунӣ, ҳамхе мебандӣ. И куртара духтарчам да гирифтам. Беҳад материалш маъқул шид. 2500 российский гирифтем. Рости гап ӯ сол Тоҷикистон рафта будам, ҳамхе куртоҳо кофтам, наёфтам. Ай коровод. Бо инаи куртара гирифтем, очамда маъқулшон шуд, кушодаки хушрӯ, пешаш замоқати, остинакош манжет. ҳам чизе ки маъқул шид ҳавая гирифтем рости. Баъд Аиша беҳад ғам дод. Бисёр чӣ хостем гирифтан, лекин мутаассифона натонистем, чунки Аиша ғам дод дар бозор. Якум борам хеле мисол капризничать кард, нервничать кард, дига очам гуфт биё лучше бирем хай. Духтаракои азиз, бовар кунед, чизе ки дар корвона дар Садовод ҳастай. Ҳами мисол чизе дар кор боша барои арӯс, тамоми чираҳози овардагиам, куртоҳои духта, куртоҳои турецкӣ, куртоҳои узбекӣ, ҳама намуд ҳастай.
просто ман натонистам гаштам. Ман мехостам ҳамаша навор кунам. Духтарчаам беҳад ғам дод, натонистем сёнка карда. Мисол ҳамо блогерое ки видеода мемонанд, ютубда нишон медиҳанд куртуҳошона, ҳамаям воростанд. Чизе доранд, ҳамаша мо дидем. Либосакҳошон хушрӯбат не, ина куртачакҳо тайёр мефурӯшанд. Куртои тоҷикӣ уже оварда, ҳамо апай Зульфия куртои тоҷикӣ дора уже. Беҳад хушрӯ. Не ки ман даим хали материалҳое ки мисол гулои калон дорам, мана маъқул нестанд. Баъд ина ҳозир духтарои худмон мепӯшанд, реклама мекунанд ку читай намедонам материалҳои пешина мода биромадаги. Мада умуман ваё маъқул нестанд. Ҳамаи куртои духтаршон ай ҳамуно буд, барои ҳамин гирифтам. Не ки бо як ҷои дигада якта занаки узбечка куртои зур дошт, вай турецкий, беҳад вибри калон дошт. Мегӯм ку мутаассифона натонистем, духтарам ғам дод. Суратша мондагием ҳозир мебинен. Шарфи тайёр просто мекашӣ, товуш медиҳӣ. Садри тайёр. Маечни беҳад сабукак. Мисол дар тобистон агар ҳаҷам бирай, роҳат карда мепӯшиша. Беҳад нағз. 1,5 гирифтем. Баъд ина барои одамои ҳоҷӣ инами либосакҳоро гирифтем. Мисол абаи шакуна гирифтем. Инаи куртаи сафед қати почаш гирифтем, шарфи калона гирифтем. Якта ира гирифтем, бо яктаам куртаи сафед қати почаш мардона гирифтем. Хай носки гирифтам духтаракам. Бо ядучи меличёвка дар кор буд гирифтем. Шапочкаҳои дами айтаи сатр мекунӣ, беҳад удобни, анам хеле гирифтем. Бовар мекунед 200 сӯми инамиёра гирифтем. 200 сӯми 3 дона гирифтем. Бо чӣ гирифтем? Хеле ҳами чизе ки гирифтем, ина навор кардам. Мо бисёр чӣ мехостем бигирем, мутаассифона натонистем, чунки Аиша ғам дод. Баъд инаи почакҳое ки маечниянд, сабукаканго, якта айваё гирифтем. Ваёрам беҳад нағз, качествашон. Бовар кунед, дар Тоҷикистон қимати дар Садовод арзон. Хиёл кардам ки аиҷа арзонтар. Соли аввал рафтам дум якта гирифтам дум, қимат. И куртаи сафеди мардонае, қати почашае, материалаш лёнае. Нархаш 3,5 4,000 буд, намедонам, 4,000 буд, 3,5 гирифтем. Лёни тозае. Барои мардакое ки ҳаҷ рафтанда, беҳад нағзае, роҳат карда мепӯшанда. Намехоҳед духтаракҳои азиз. Хай кадоме ки мисол дами тарафҳои Москваи Садовода дидагиай. Ма бори чорум бор шид мерам. И ҳамо румоли калоне ки суратам мондум ку, мисол вақте ки гармида пӯшӣ, куртои попелении сафед хеле танат метова. Ира мекашӣ, вообще ягон ҷо наметова. Баъд якта инами почаи маечни гуфтум ку, ам хеле гирифтем. Дар гармӣ ё чӣ хеле роҳатан, мепӯшӣ сабукакайн. Мисол бая гармам намешӣ ба и. Глакшам нежни як буд, барои ҳамин гирифтем. Хеле ай нархи, хиёл кардам ай нархи корвон арзонтар. Инам хеле духтаракҳо. Хай навора тамошо кардем буд. Дар таги комментария нависен ки чӣ маъқултон шид, чӣ маъқултон нашид. Хай бо ягон савол дошта бошед, марҳамат. Ва як дута чалои нами бижутерия гирифтем. Бижутерияро мондум ку бовар кунед, ҳама намудша овардианд. Якта